Agar ki granița bez zadержка, бо машинҳои маркаи Mazda яки Hyundai старисои нав бо Wi-Fi, омона, бо сохи саломат гузаштан хоҳед, пас сервиси маҳз барои шумост. Рейси мо ҳаррӯза аз метро Домодедово давом мегузарад. Боз аксия дорем, агар ки ду бор бо истифодаи сервиси мо аз граница гузаред, пас сеюм борашда 50% скидкатон мекунем. Дар граница ҳам дар очередь намеистед, бе очередь медурен мебурен. Сервиси мо барои шумо ҳама гуна шароита дар роҳ пешниҳод мекунад. Пас бо мо бошед. Телефонҳо барои тамос. Ассалому алайкум бинандагони муҳтарам. Ин нашри навбатии барномаи Топ мебошад. Мавзӯи имрӯза топ 10 варзишгарони беҳтарини футбол. Дар ҷойи даҳум Зинедин Зидан мебошад, ки дар синни 10-солагиаш иҷозатномаи футболбозиро гирифта, дар 14-солагиаш аллакай ба клуби фаронсавии Кан шартнома мебандад. Дар тамоми дастаҳои кӯдакона ва наврасонаи Фаронса бозӣ кардааст. Дар синни 23-солагиаш аввалин бор Кубоки Интертотро дар дастаи Бордо соҳиб шудааст. Соли 1996 дар синни 24-солагӣ Зидан дастаи фаронсавиро тарк карда ба дастаи Ювентус меояд ва дар соли 1998 Зидан ҳамчун беҳтарин футболбози ҷаҳонӣ соҳиби тӯпи тиллоӣ мегардад. Баъди 2 сол Зидан ба дастаи Испанияи Реал Мадрид меояд. Дар тамоми фаъолияти футболбозиаш як бор соҳиби тӯпи тиллоӣ гашта, 3 маротиба чемпиони ҷаҳон мегардад аз тарафи ФИФА. Дар ҷойи нӯҳум Роналдои бразилиягӣ мебошад. Дар синни 6-солагӣ ба футболбозӣ оғоз намуда, дар синни 12-солагиаш бозингари доимии дастаи кӯдаконаи Валкейре мегардад. Соли 1993 ба дастаи бразилиягии Крузейро шартнома мебандад. Роналдо 2 маротиба чемпиони Испания гардидааст ва 2 маротиба тӯпи тиллоиро ба даст овардааст. Аз ҳама ҷавонтарин футболбоз дар таърих мебошад, ки дар синни 20-солагиаш унвони беҳтарин футболбози солро гирифтааст ва ягона касе мебошад, ки ин унвонро 2 маротиба пайҳам гирифтааст. Дар тамоми фаъолияташ дар дастаҳои гуногуни ҷаҳон аз ҷумла ПСЖ, Барселона, Интер, Реал, Милан, Коринтианс бозӣ кардааст. Дар ҷойи ҳаштум Ҷанлуиҷи Буффон мебошад. Дар синни 6-солагиаш дар дастаи кӯдаконаи Италия бозӣ кардааст. Соли 1995 дар синни 17-солагиаш бо дастаи Пармои Италия шартнома баста, дар он ҷо 6 сол бозӣ мекунад ва баъд аз он ба дастаи Ювентус шартнома мебандад. Мастер такси барои нафароне мебошад, ки дар Русия ҳастанд ва дар ҷустуҷӯи кор мебошанд. Имконият медиҳад, ки соҳиби маблағи калон шаванд. Агар шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикӣ ё русӣ доред, пас метавонед ба рақамҳои 849 939 78804 дар WhatsApp занг занед ва муроҷиат кунед. Мастер такси ба Яндекс такси ва Сити Мобил дар ҳудуди Русия пайваст мебошад. Шароитҳои муфид дорад. 130 рубл дар як рӯз ё ин ки 3% пардохтро метавонед бо корти шахсӣ соҳиб гардед. Ҳама рӯза бе сарҳад, муфид ва бефоиз. Алоқа кунед ва соҳиби ҷойи кор шавед. Буффон Кубоки чемпионии Италияро 11 маротиба ба даст оварда, Суперкубоки Италияро 5 маротиба ғолиб мегардад. 12 маротиба ҳамчун беҳтарин дарвозабони Италия шуморида шуда, 3 маротиба унвони беҳтарин дарвозабон дар бозиҳои Лигаи чемпионҳо ба даст овардааст ва унвони беҳтарин дарвозабони ҷаҳонро соли 2015 ба даст меорад. Дар миёни дарвозабонии байналмилалии дунё Буффон ягона дарвозабоне мебошад, ки 20 сол аз тарафи давлати худ дар бозиҳои ФИФА баромад кардааст. ҷойи ҳафтумро Диего Марадона ишғол мекунад. Дар синни 9-солагиаш фаъолияташро оғоз карда, аввалин бор дар дастаи Аргентинос Хуинос бозӣ кардааст. Ҳамаи ҳамдастагонаш аз ӯ қариб 3-4 сол бузургтар буданд, вале маҳорат ва истеъдоди зиёд танҳо Марадонаи хурдакакро тавонист, ки ба қуллаҳои баланд барад. ӯ дар синни 16-солагиаш ба ҳайати бозингарони асосии даста ворид шуд. Марадона соли 1986 беҳтарин футболбози сайёра мегардад. Ҳамчунин дар соли 1979 беҳтарин футболбози ҷаҳон дар байни футболбозони то 20 сола мегардад. 5 маротиба унвони беҳтарин голзани Аргентинаро мегирад ва ҳамчунин беҳтарин голзани дастаҳои итолиявӣ мегардад. Дар тамоми фаъолияташ дар дастаҳои Бока Хуниорс, Барселона, Наполи, Севилья, Ньюэллс Олд Бойз бозӣ кардааст. Дар ҷойи шашум Лионел Месси мебошад. Дар синни 5-солагиаш дар клуби Грандоли бозиро оғоз намудааст. Соли 1995 дар синни 8 солагиаш дар дастаи Newell's Old Boys бозӣ кардааст.
дар синни 13 солагиаш бо дастаи Барселона шартнома мебандад ва 3 сол дар ҳайати якум, дуюм ва сеюм Барселона бозӣ кардааст. Соли 2003 ба ҳайати асосии дастаи Барселона мегузарад. Дар синни 19 солагиаш Месси дар 9 чемпионати Испания ғолиб баромада дастаашро ба боло бурдааст ва чемпиони ҷаҳон дар мобайни ҷавонон дар соли 2005 мегардад. 5 маротиба бутси тиллоро ба даст овардааст ва 5 маротиба соҳиби тӯпи тиллоӣ гаштааст. 11 маротиба беҳтарин футболбози Аргентина гаштааст. беҳтарин голзан дар тарихи Аргентина буда дар саҳифаи яке аз 50 футболбози ҷаҳон дохил мешавад. ҷойи панҷумро Криштиану Роналдо гирифтааст. Дар синни 8 солагиаш фаъолияташро оғоз мекунад. Аввалин бор дар дастаи Андориньо бозӣ кардааст. соли 1995 дар синни 10 солагиаш бо дастаи Несонал шартнома мебандад. Баъдан бо Манчестер Юнайтед Роналдо дар ин даста 3 маротиба титулли Лига Премерро ба даст меорад. 2 кубки Лига, кубок ва Суперкубки Англия, 2 маротиба кубок ва Суперкубки Испания, 4 маротиба кубоки Лигаи Чемпионҳо, 2 маротиба кубоки УЕФА-ро ба даст овардааст ва соли 2016 чемпиони Аврупо мегардад. 5 маротиба соҳиби тӯби тиллоӣ мегардад. Роналдо 7 маротиба дар таърих ҳамчун беҳтарин голзани Лигаи Чемпионҳо ба ҳисоб меравад ва ҳамчун голзани беҳтарин дар тамоми таърихи футбол. ҷойи 4-умро Йохан Кройф соҳиб гардидааст. дар синни 10 солагиаш фаъолияташро оғоз карда дар дастаи кӯдаконаи Аякс бозӣ мекунад. дар синни 17 солагӣ дар ҳайати асосии дастаи Аякс бозӣ карда, ӯ 8 маротиба соҳиби Кубоки бозиҳои Нидерландия мегардад. 1 маротиба соҳиби Суперкубоки УЕФА мегардад. дар тамоми фаъолияташ дар дастаҳои Барселона, Лос-Анҷелес Ацтекс, Вашингтон Дипломатс, Левенте, Фейеноордо бозӣ кардааст. соли 2010 аз тарафи ФИФА бо ордени беҳтарин собиқ бозингари ҷаҳонӣ мукофотонида мешавад. дар ҷойи сеюм Франц Беккенбауэр мебошад. дар синни 9 солагиаш бозиро оғоз кардааст. аввалин бор дар дастаи Мюнхен бозӣ мекунад. 3 маротиба пайи ҳам соҳиби унвони чемпиони Аврупо гаштааст. 3 маротибаи дигар чемпиони Амрико. 2 маротиба соҳиби тӯпи тиллоӣ гаштааст. дар дастаҳои Бавария, Нью-Йорк Космос ва Гамбург бозӣ кардааст. дар ҷойи дуюм Марко ван Бастен мебошад. ӯ дар синни 8 солагиаш бозиро дар дастаи Нидерландии Эдо оғоз намудааст. дар синни 17 солагиаш ба дастаи Аякс омада ва баъди 6 соли фаъолият ӯ ба дастаи Милан шартнома мебандад. 3 маротиба Кубоки Нидерландияро ба даст оварда, 4 маротиба Суперкубоки Италияро соҳиб шудааст. дар соли 1988 чемпиони Аврупо мегардад. ӯ 3 маротиба тӯпи тиллоиро ба даст овардааст ва 1 маротиба бутси тиллоиро соҳиб шудааст. дар ҷойи якуми мо ҳамчун шоҳи футбол Пеле мебошад, ки дар синни 7 солагиаш фаъолияташро оғоз менамояд. дар дастаи Сантос бозӣ кардааст. 5 маротиба чемпиони Бразилия гашта, 5 маротибаи дигар кубоки беҳтарин футболбози Бразилияро ноил мегардад. Пеле ягона футболбозе мебошад, ки 3 маротиба унвони беҳтарин футболбози ҷаҳонро ба даст овардааст. беҳтарин футболбоз дар тамоми таърихи футбол мебошад. Пеле дар тамоми фаъолияташ танҳо 1 маротиба дастаашро иваз кардааст, ки ин ҳам дар синни 35 солагиаш мебошад. аз дастаи Сантос ба Нью-Йорк Космос мегузарад. ин буд топи ҳафтаи Неймо. агар хоҳед ки чунин барномаҳои мо зиёд гарданд, пас дар ссилкаи зери видео буда дарояд регистратсия кунед ва моро дастгирӣ кунед.